таваллудхона маконе аст ки аз ҳамин ҷо умри ҳар инсон оғоз меёбад. таваллудхонаи вилоятии суғд аз чунин муассисаҳо буда дар ин ҷо давомдиҳандагони насли инсонӣ чашм ба олами ҳастӣ мекушоянд. тифлакони дӯстрӯ ба дунё омада бо ҳастии худ кулбаеро равшан, кошонаеро пур аз шодию фараҳ мегардонанд. Санаи 1 январ Рухшона Эргашеви 24-сола аввалин шуда дар соли 2020 кӯдакашро ба дунё овард. ман яке аз модари хушбахттарин мебошам ки санаи 1 январи соли 2020 сеюмин фарзанди худро ба дунё овардам. ба ман духтурон мегуфтанд ки ҳамин шабу рӯз фарзандатро ба дунё мебиёрӣ, лекин ман боварим набуд. ман ба фарзанди худ таманно мекунам ки илоҳим калон шавад, батоле шавад, хушбахт шавад. Наима Раҳимбоева он шаб духтури навбатдор буд. ӯ афзуд ки кӯдаки ба дунё омада писарча буда 4 килову 300 грамм вазн дорад. ӯ соати 00 дақиқаи санаи 1 январ чашм ба олами ҳастӣ кушод. духтурон вазъи саломатии кӯдаку модарро хуб арзёбӣ намуданд. санаи 31 декабри соли 2019 дар таваллудхонаи вилоятӣ 14 нафар занҳо таваллуд карданд ки аз байни онҳо 8 нафар бу ҷинси мард, яъне писарча ва 6 нафар бу ҷинси духтарча. аз байни онҳо бошад 1 нафар бу дугонек, ҳардушам духтарча, кӯдакҳояшон расиданд. санаи 1 январ бошад соли 2020, яъне 01/01/2020 соати 00 ва 00 дақиқа шаҳрванди шаҳри Хуҷанд Эргашева Рухшона таваллуд карданд. сеюм фарзандашон писарча бу вазни 3600 грамм. ҳолати модар ва кӯдак қаноатбахш нағз. сокини дигари шаҳри Хуҷанд Манзура Маҳмудова бошад соати 2 шаби санаи 1 январ бо кӯмаки мутахассисон 4-умин тифлаки худро ба оғӯш гирифт. ӯ низ соҳиби писарча шуд. ин модари хушбахт миннатдории худро ба навбатдорони таваллудхона чунин баён кард. ин 4-умин фарзандам. имрӯз вай намедонистам ки ваям ба вақттар таваллуд мекардиме. би 2020 ба таваллуд кардам. соати чанд омада? соати 8:30 9 будме ба хиёлам. соати тунда таваллуд кардам. духтурон расовай кардам, апаи ман шудан, раҳмат ҳамашон бе. духтурон мегӯянд ки дар давоми соли 2019 дар таваллудхонаи вилоятӣ 6184 нафар кӯдак ба дунё омадааст. аз ин шумора 195 нафарашон дугонек ва 4 зоиши сегонек ба қайд гирифта шудааст. давоми соли 2019 дар таваллудхонаи вилоятӣ 6184 нафар занҳо таваллуд карданд. аз байни онҳо 76% сокинони деҳот ва 24% сокинони шаҳр ташкил карданд. аз байни ҳамин таваллудкардагон бо ҷинси мард, албатта ҷинси мард ҳар сол зиёд ҳастанд. бо ҷинси мард 3871 нафар ва бо ҷинси зан бошанд 2324 нафар таваллуд шуданд. лозим ба ёдоварист ки то соати 4 субҳи санаи 1 январ дар таваллудхонаи вилоятӣ 3 нафар, яъне 2 писарча ва 1 нафар духтарча ба дунё омада буд, ки нисбат ба соли пешин зиёд аст. аз ин бармеояд ки соли равон шумораи таваллудшавии кӯдакон зиёд хоҳад шуд. мо аҳли кормандони таваллудхонаи вилоятӣ ҳамаи он занҳое ки модароне ки ба таваллудхона бистарӣ мешаванд, барои таваллуд меоянд, ба ҳамаи онҳо албатта сеҳат саломатӣ орзу мекунем. бо соли нави милодӣ албатта ҳамаи сокинони ҳамин шаҳрро, ҷумҳуриямонро табрик мекунем ва мехоҳем ки ҳамаи занҳо аз ҳамин таваллудхона бо кӯдакҳояшон ба хона баргарданд. модарони хушбахт Рухшона Эргашева ва Манзура Маҳмудова бошанд пас аз 2 рӯз фарзандонашонро аз таваллудхона ба хонаашон мебаранд. ҳарду боварӣ доранд ки фарзандонашон инсони хуб ба воя расида номбардори аҳли оила мегарданд. умед дорам вай фарзандонам мактабро бо баҳои хубу аъло тамом кунанд. кӯдакчии нав
که من امروز فرزند داشتم عمرش دراز شود خدا آرزوی حفظش برساند. میخواستیم کمتر توفچه که ما هیئت ایجادی گروه تلویزیون و رادیوی تنین مخصوصا برنامه فیضی سحر برای کودکچه‌ای که به دنیا آمده است آن را آماده کردیم، آن را قبول فرمایید. مبارک شود. زنده و سلامت باشید. تشکر.